Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд, хуш омадед ҳама каса ба сомонаи мо вардаро ба канали Секрети Услуби. Дӯстони азиз, ҳар як видеое ки мо пешниҳоди худи шумо мекунем, худи дар ютуб мепартем дар каналмон ки мардум тамошо кунад, то ки бахача баҳра бибарад, ягон кора ёд бигирад, ягон рӯи ремонт махлус мешавад, мехоҳам хел ремонт бикунад хонаша. Ни бародара нигоҳ кунед, дар меҳмонхонааш аяна рисунка задагие ки тарзи коркардаш наворош зиёда 10та дар каналам ҳастад. Аввале ки ман ҳами рисункаро дар ютуб дар интернет паҳн кардам, мардум ира гуфтанд ки сиганская намечхелия, қабулш накардан. Ҳозир ба дараҷаи балечик дора, поли мардум думи ҳами рисункаро гирифтагия. Яке ай подписчикое ки дар хонааш задагия намира Наора партовки хоҳиш мекунам ҳамира дар ютуб дар канали партовки ма бубинам чанд просмотр мегирад ки чӣ менависам. Наора паҳн кунед, сахт дастгириш кунед, ин бародар завман шидагия бо завмантар шавад. Хулоса ки бубина ки ҳамин хонааш чанд қа просмотр мегирад, ҳамин кори кардагиш ва мардум чӣ менависанд. Дар комментария бинависен чӣ корира тарзи коркардша мехоҳем, дар комментария бинависен. Мо ҳаракат мекунем, навор мекунем, коркардша пешниҳоди шумо мекунем. Дар канал подписатсия кунед, ҳар як наворо тамошо мекунем, паҳнш кунед. Иншоалло дастгирии шумо ба канали мо мешавад. Мо сахт бад ҳаракат мекунем, иншоалло ки навороро тез партем. Ҳаракатҳо кардастем 100%, аз ҳисоби корбусиё ва ҳисоби вақткамӣ барои он ка наворо 3 рӯз пас 4 рӯз пас биромеса. Навора паҳн кунед, бинависен ки хонаи бародар чӣ хел омадагия. Ай навор бо партофтагиан, ира 4 моҳ пеш партофта будан, оли бо дертарак бо мепартом, бо я бародарига хонаша дар Россия задагия, уша бинен уш чӣ хел омадагия.